шикоят дар мошинбозор. Як гурӯҳ аз ронандагон ба сомонаи пресатиҷӣ муроҷиат карда аз болоравии нархи ворид намудани мошин ба мошинбозор воқеъ дар ноҳияи рӯдакӣ шикоят карданд. онҳо мегӯянд ки роҳбарияти мошинбозор бидуни огоҳӣ аз пеши худ нархи ворид кардани мошинро дар рӯзҳои шанбе ва якшанбе барои фурӯш ба 70 сомонӣ расонидааст. ин нарх қаблан 30-35 сомонӣ буд. якшанбеи гузашта дар мошинбозор барои боло бурдани нарх ронандагон ҷанҷол бардоштанд. бисёриҳо аз ин тасмими маъмурияти бозор норозигӣ карданд. дар даромадгоҳи калони бозор бошад пур аз мошину одам ва роҳравҳо банд шуда буданд. бархе мошинашро вориди мошинбозор накарданд ва хостанд ки дар берун фурӯшанд, аммо кормандони масъули бозор ба ин монеъ шуданд. бо ронандагон ҷанҷол мебардоштанд ки мошинро дар берун нагузоранд, гуфт як ронанда ба пресатиҷӣ ки он рӯз дар мошинбозор ҳузур доштааст. ба гуфта ин ҳамсуҳбат бар зами ин онҳое мошинашонро дар мошинбозор мегузоранд ҳар рӯз бояд ба ҷои 7 сомонӣ бештар аз 10 сомонӣ супоранд. инчунин ронандагон изҳори нигаронӣ мекунанд ки мошинбозор ҳоло ба ягон талабот ҷавобгӯ нест. на об ҳасту на ошхонаҳои сари роҳ ва ба талаботи гигиенӣ ҷавобгӯ нест. пас маъмурияти бозор маблағҳои ҷамъовардашударо ба куҷо сарф карда бошад?